Салому алейкум бародар. Алейкум ассалом. Хуби танҷи иншаллоҳ. Алҳамдулилла, худосозӣ брат. Шукронаи Аллоҳ. ФМС патент супорӣ омадӣ яка. Хела патент супорӣ омадам. Соати чанд омадӣ яка? 8 омадам да. 8 саҳар. 8 саҳар. Вазъият чӣ хела яка мардуме ки ами патент супориданиан ё ки патент гирифтаниан баъди ин нооромиҳо баъди қадар гап хабар бисёр мепурсанд омаде дур омаде супорида чӣ хел вазъият? Вазъият тенҷи баъд ягон дигаргунӣ нест. Чӣ хеле будам хе принимат мекунад. Ягон гап чап зиёдӣ нест. Яъне ранги пешинаи оромона биёяна? 100%. Саҳар омаде яка мардум чӣ хел буд? Бисёр кам? Ка гапиш набуд. Барвақтар омаданашон хубтара ё ки? Конечно. Барвақт биёян хубтара. Ва нафарҳое ки моро тамошо мекунанд мардуми муҳоҷир да ягон гуфтаниҳо дорӣ? 100%. Ягон гапи зиёдӣ нест. Чӣ хеле будам хе метавонам биём. Худшона эҳтиёт кунанд, дили пур қатӣ, беташвиш. Ва чанд қадр кашида ка патента супоридан? Гида танами соатҳои 8 омада будам, қабул кардам. 10 да буромадем да. 2 саъата супорида бо баромадем. Обшиам ха кашидаге. Мардум муҳоҷир худшона эҳтиёт кунанд, ай ҳами хабардор кардани будем ки оромона ба дили пур биёянд. 100% боша яка. Салому алейкум мардуми муҳоҷир, мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен дар ин ғарибиҳо иншааллоҳ ки хубен. Рости дар аэропортҳо видео мекунам ва дар комментария фақат ки вазъияти патент супорӣ чӣ хелай, патентгирӣ чӣ хелай, ҳамин хел саволҳо зиёд шид ва омадем чӣ хеле ки мебинен ФМС-и Сахрова ки шумода маълумот расонем. Ҳатман видеора то охирша тамошо кунед ва дастгирира ёд наброре. Рекламаҳоро мемонум, нафарҳоеде ки студентчески дар кор мешаванд метавонед дар авиакасса муроҷиат кунед. Вазъият чӣ хелай? Нафарҳое ки патента супориданиен ба дили пур, ранги пешина, яъне баъди нооромиҳо, баъди қадар гап хабар ФМС да бигем ки ҳама танҷи ранги пешина мардум патента супоридастай ва нафарҳои мегирифтагишам бигем патент гирифтастай. Беташвиш, ором, ба дили пур метавонед биёед. Ва нафарҳоеда ки барои патент РВП, вид на жительство ё ки шаҳрвандии Россияро гирифтан сертификат дар кор мешава. Ин номерҳоя мемонам ки дар метро анино қарор дора. Адресшам менависам. метавонед телефон кунед бародари тоҷики худмонаи нафарҳое ҳастанд ки мақсад забони русиро намедонанд. Иншааллоҳ ёрдам мекунам, мегирем, баъдан миёен месупоред. Ва сертификатош бигем дар тамоми ҷо ба кор мерава. Нафарҳое мегӯянд шанбе якшанбе кор мекунад. Бале, ҳар рӯза аз соати 8 саҳар то 8 бегаҳа. Вале барвақт биёед ки мардум беҳад зиёда. Баъзеош бигем аз саҳар омадагӣ будан, ина соат 5 бегаҳ шида нав баромадаистиям. Барои он барвақт омадан хубтара. Хай хитон медонед нафарҳои патент супорида бошанд вазъият дар инҷа чӣ хелай. Ва нафарҳое ки якум бора аз Тоҷикистон меоянд муддати 15 рӯзда бояд ки регистратсия кунед. Зиёд шава дигар наметавонед. Ва ай рӯзи омадагитон ҳисоб кунем, 1 моҳда бояд ки патента супоред. Барои ҳамин масъалада беаҳамиятӣ накунед, дер нашава, вақташ да супоре хубтарай. Аз нафарҳое ки патент дорен, ҳаракат кунед 1 рӯз, 2 рӯз дер насупоред. Ҳаракат кунед чеки фалшивӣ накунед ки аннулировать шава, муддати 1 сол дигар патенти нав гирифтан наметавонед. Ва нафарҳое мегӯянд ки ай дигар шаҳр биёем ё ки ай иҷа бурем чӣ хел мекунем, патентона переоформид мекунед. Шояд иҷа саволҳое шава ки ман дар видео нагуфта бошам, дар комментария нависед, ҳаракат мекунем ки маълумот расонем, ҷавоби аниқ шава шумо да бигем. Боқӣ паноҳи Аллоҳ, як нафарам ки як чӣ хабардор шуда боша, фикр мекунам беҳтаринай боша ҳама вақт.